Салому алейкум, духтарако, сазе, нағзаин, саломатиё, хубай? Боз пеши Гулноза омадагем. Ҳамқа новинкаҳои фасон, куртои хушрӯ овардагиай Дубай. Ҳозир якта ба якта нишон метиҳем, нархҳоро мефаҳмонем. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якум дарвоза, 118-ум магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Ира бинен, чӣ хел балхҳои фасон омадай. Ассалом. Ина, духтарако, нигоҳ кунед. Якум сар мекунем аз анами балхҳои фасоншон, ки ҳозир тренд шидагиай. Ҳозир амира беҳад хушрӯ харидорӣ мекунанд. Ина, ай пеш бо ҳам фасона ино ку наворда наомадест, ай духтаро, леки ай пеш хушрӯи бадай. Боварӣ дорум, маъқултон мешава. Алманали тозаяя. Мана, нархошон чанд сумай? 1200 сомон мешидагиш оригинал. Ина, танада бинен, ина манекенда бинен, чӣ хушрӯ меиста. Марамат, оригинал кадомиш да дар корай. Ози поделкаш ба фикрам набуромадай. Ина, уже буромад поделкаш. Ина, поделкашам буромада буда, лекин алманали тозаш дар кор боша, бори якум сорт пеши Гулноза биёен. Ҳамаи цветоша овардагиай, ҳамаи размеро ҳастай. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ё ки нависен, ша доставкатон мекунам. Ира бинен, охе, чӣ хушрӯй, я намуд бо блеск метиҳад. Духтаро, размерошон то чандай? Ай 38 то 48-та мешавад, 48 то 48-аш панҷоҳу чанда мешавад? Ҳа, то 60-та да, то 60-та размер мешавад. Духтарако, марамат, биёен, 1200 сомон. Инамхе балхҳои оригинали якум сорт. Инчунин киртоҳои Дубай омадагиай ҷада. Ё чанд суман? Мана, ино акция шидаанд, 600 сомон оригинал. Касе да дар корай, аз ино касе гирифтагиай, кам мондагиай барои ҳаваи. Духтарако, ҳама ино акция шидагиянд. Ина бинен, духтарако, чӣ хел фасончаянд. Мана, ҳамаи ҳамино нархҳошон 600 сомон шиданд. Биёен, бо ай пеш тамошо кунен. Арманский шёлкая, бори Дубай, оригиналошай. Ҳози бо киртае ки хичон пӯшидагиан ку, духтаро, урам нишон метиҳам. Новинкаи новинка ҳози омадагиай, ӯам маъқултон мешавад. Духтарако, марамат. Ина, танада бинен, чӣ хел фасон метова. И королевский бархат кати органзая, ҳа, балху органза якҷояя. Арманский шёлку органза якҷояяй. Арманский шёлку ваяй, духтарако, балх беҳад хушрӯ, аҷоиб фасонакай. Материалаш бархат неу, балхай. Духтаро, хушрӯгиира бинен. Нархошон чанд сума ёра? 900 сомон оригиналош. Духтаро, нав ҳози Гулноза овардай ҳамин модела. Марамад, ина, каседа дар корай. И расцветкора бинен, и хушрӯгира бинен, танада фасони бад меистад. Духтаро, гарантияш кати бо. Ина, касе барои тӯй, барои ягон ҷо рафтан гирифтанӣ боша, гарантияш кати биён, як бор пӯшен аминҷа. Боварӣ дорум, маъқултон мешава. Як бори дигар такрор мекунем: ҷои Гулноза, бозори Корвонай, тарафи Пожарка, якум дарвоза, 118-ум магазин. Ина, ина, оригинал танҳо дар назди Гулноза метавонед шумо пайдо кунед. Хеле гуфтам, поделкашам буромадагӣ ҳастай, эҳтиёт бошен. Хулос, биёен, худтон бо муқоиса кунен, бинен, баъдан метавонед харидорӣ намоен. Беҳтарин расцветкаҳо бо нархи, мана, 900 сомон. 10-та расцветка дорад. Диден, пуштаги хичон, инаи расцветка аҷоибот. Ана, баъдан бо ҳастай иҷада, ина хеле органзаву дигар дигар. Иноро арзон кардена? Чанд сум карден? Иноя 450 метиҳем, органзора 600-и, ина ёя 700 сомон, и пешаш истодаги 800, ручная работа. Ина, диден, духтарако, ҳамаша ина 450 сомон, 600 сомон, 750 сомон. Баъдан, тамошобинони азиз, иҷада фаромӯш накунен, ки Гулноза борои Дубай дора, 300 сомон акция кардагиая. Абайёҳои фасон дора. Ина, қисм диден, ина меёра 300 сомонӣ кардагиай. Тоза Дубай, якум сортай. Ина, метавонед бо нависенша, сурат мепартоя, интихоб кунед. Ана, инчунин балхҳои аҷоиб, оригинали якум сорт, ки дигар ҷодаи хеле гул нестай, овардагиай Гулноза. Ёра бинен, охи, чанд сумай бархат дора? 1500 ҷои шичай. Духтаро, и алманал 1800 сомонаи ҳама ҷода. Ина, ина, духтарако. Тамом шудагӣ буд, имрӯз бо омад сета ай и рангаш. Ина. Сета ину аквафреш. Диден, духтаро, и тамом шудагӣ буд, ина бо омадай, сета ай ранг омадай, сетаи дига ай ранги аквафрешшуна. Хулас, биёен, ира бинен, 1500 сомон, алманал тоза шай, духтаро, 1800 сумаяй, 1500 сомонӣ дар ҷои Гулноза шумо пайдо мекунед. Беҳад гулакҳои хушрӯ, аҳамиятен, ҳамаш гулои новинкаяй, ҳамаш фасонаи бардовиша бинен, охи аҷоиб хушрӯ. Инами сиёҳа як бор фурорен, ай пеш нишон тиҳем, ё сиёҳа, ё бардовиша. Нигоҳ кунен, ами модел ҳам сиёҳш ҳастай, ҳам бардовиш, қафасонай. Ина и чанд сумай? Иам 1500. Иям 1500 сомон ай, духтарако, марамат, ира 1800 сомон мефурӯшанд. Диден, хушрӯгира диден? Медонам, ки бисёриҳо барои тӯй ягон чизе мехоҳанд, ки дигарон надошта бошанд, хушрӯ боша. Инаи варианташ бо скромный, бардови цветчам аҷоибот, хушрӯ. Мана ай бо электрикшам бидай, расцветка электрикшам ҳастай. Марамат, метавонен бо омада худтон ай пеш тамошо кунен. Иҷада нигоҳ кунен, Гулноза бисёр куртои хушрӯ бисёр дора. Мана, тамошо кунен, боварӣ дору, маъқултон мешава. Ина ёям новинкаи органза, хушрӯанд. Духтуш чанд сумай? Ино 800 сомон. 800 сомон. Мана, духти ира бинен, духтарако, 800 сомон. Мана, иша ишда фасонай, иша ишда фасонай, 800 сомон, ҳамаш бори нав. Ина расцветко, ина моделора бинед, иш бо дига хелая, мана, иш бо дига хелай. Мана, ай дига цветчам ҳастай. Мана, 800 сомонӣ, органзаҳои оригинали Дубай. Ина ин модела бинед, ин модела хушрӯгиша бинед, духтаро, ай пеш бо ҳам қафасонакай. Мана, касе куртои необычный, куртои хушрӯ пурсидагӣ буд, ҳатман биёен пеши Гулноза, меёбенанамхе куртои фасона. Мана, ин модело чанда? Иё 500 сомон будан, 450. Ина, ино 500 сомон буданд, диден, духтаро, 450 сомон шидагиян. Ай серый дорем, розовый дорем. Ина ай серый, розовый ҳаст, серый ҳаст, коричневый. Мана, марамат, духтарако, бор бори фасон омадагиай, бори хушрӯ омадагиай ҷои Гулнозада. Анаму вая нишон тиҳен, Ван Клифтора нишон тиҳен. Тамом шудагӣ буд, духтаро, бо повторно овард. Ина Ван Клифт касе пурсида буд, и чанд сум? И 700 сомон. Аҳа, и 700 сомон, духтарако, и ҳози модадай, ҳам тиллохуш, ҳам бижутерияш, ҳама ҷиш модадай. Ина кирташам омадай, туфлиёшам ҳастай. Хулас, каседа дар корай, биёен. Ё чанд сумай кирто? Иё 500 сомон. Мана, кирто 500 сомон. Ана, баъд бо инаи модела акция кардиян, духтаро, 700, 800 буд, ҳозир чанд сум шид? Ай мо фақат оригиналша инамиҷаша вақте ки мехаред, аҳамияти апай адолат наздик нишон медиҳад. Оригиналша ми бубонуш фарқ мекунад. Сангошам намеғалтад. Ино 700 сомон мо мефурӯхтем, скидка кардем, 550 сомон. Ина 700 сомона акцияда 550 сомон шид. Оригиналша ҳангоме ки мегирен ку, инами бобонша аҳамиятен, боядам хеле бошад, а? Бояд анам хеле боша. Хулас, биёен, бо як бор хитон бинен, боварӣ дору, маъқултон мешава. Ина расцветкоҳош, ира амхе кирта буринам ба ҳазур мепӯшен, болопӯш буринам мепӯшен. Хулас, фасони бадай, акцияда 550 сомон шудагиай. 700 сомон кам набуд, ҳозир 550 сомонай дар ҷои Гулноза. Биёен, ай пеш бо хитон тамошо карда бинен, маъқултон мешава. Тамошобино, пеши Гулноза омадагем, ҳами қадаре намин намудо расцветкои хушрӯ овардай, 1200 сомоная оригиналошай. Ҳозир ҳама аз ами бархито пурсидестай. Ина ҷои Гулнозада ҳастай, расцветкош ҳамаш омадай, якм сорт, алманал, 1200 сомон. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якм дарвоза, 118-ум магазин, ряди магазинҳои шишагӣ. Ина нигоҳ кунен, фасонишона. Ина чандта расцветка дорад, духтаро. Касе ки омада наметавонад, худшон шумода доставка мекунанд. Блески материала бинен, ҳам фасонакай. Наворда наомадиста, лекин боварӣ дорум, шумо омаден, ай пеш диден, материалша қабиден, мефаҳмем, ки чӣ хел сифати хуб дорад. Мана, ина бинен, необычный расцветкои фасон дар ҷои Гулноза, марамат, 1200 сомонӣ. Ҳатман омада бо тамошо кунанд. Ина кирпичныям аҷоиботай, багати хушрӯ метова, 1200 сомон. Ина 10-та ранг доре, на 10-та ранг омадагиай. Ай ҳами, мана, иамам қа хушрӯя пеш. Навор да наомадестай, лекин, духтарако, гарантияш кати, ки ай пеш фасонай. Баъд ваёш хушрӯай, бархташ, паташ аҷоибот хушрӯай, духтаро. Мараман, ина шоколадныйам мепурсанд, шоколадныйшам ҳастай, ина талха баргам ҳастай, ҳама моделош ҳастай. Биёен, бо ай пеш худтон тамошо карда интихоб кунен. Агар ки омада натонен, худшон доставкатон мекунанд.